аз Федератсияи Русия берун биромада наметавонанд. Аз 2000 рубл то 5000 рубл ҷариматон мекунанд. Як савол дорам. Айзалатая карона қарздор бошӣ, метавонӣ ватан барай. картаи тоҷикирам роитон мекунанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. Тамошобинони азизу гиромиқадр, аввалан оиди конкурс камтарак гап мезанам, бо диққат гӯш кунен, ҳатман лайк монен. Бародарони азиз, ман хостам ки имрӯз як бори дигар аксия кунам, шанса шумо айдаст натиен билетотона бихарен. яъне ки ба 500 рубл 5 дона билетон метиҳем. ин ҳамин номерое ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳастай. Сбербанк ба номи Муҳаммаҷон мебирояд, сумта мепартой ва дар ҳамин номер WhatsApp ҳастай бо. Дар WhatsAppаш чекта рӯй мекунӣ. Бародарони азиз, ҳамагӣ 15500 дона билетай дар конкурс то имрӯз бо дастгирии шумо қариб 9000 билетша мо фурӯхтем. ин ҳамин нафарҳое ки тамошо кардесен ҳозир, агар бидроен ба ҳамин аксия билет бихарен, мумкин хела билети мо ба фурӯш бирава ва сар финала бимонем. ҳаракат кунем бародарони азиз, бетараф набошен, билетотона ба аксия бихарен. خب موضوع اساسی امروزه را شروع میکنیم. اوید یک قانون جدی نو در فدراسیای روسیه که روز 26 اکتبر به امضا رسیده بود. مقامات فدراسیای روسیه برای تمام شهروندانی که دوینوی گراجدانستو دارند آگاه کرده گفت. چخیلی که خودتون میدونین، عینی حال نفرهایی که دوینوی گراجدانین میباشند و اگر که زاگرام پاسپورت روسیایی نداشته باشند، از فدراسیای روسیه بیرون برآمده نمیتونند. айни ҳол дар тамоми аэропортҳои Федератсияи Русия рейдҳои нав ташкил карданд, махсус барои одамҳое ки двойной гражданин мебошанд. ҳар нафаре ки шаҳрвандӣ дора ва загранпаспорти российский надошта боша, агар дар ҳолате ки шумо билет харидорӣ мекунед ба фурудгоҳ сафар мекунед, дар фурудгоҳ шуморо дастгир мекунанд, аз 2000 рубл то 5000 рубл ҷариматон мекунанд ва болои ин ҳамун билете ки шумо харидагием билетон месӯза, ягон намуд сумаш возврат карда намешавад. ба ҳамин хотир ба тамоми шаҳрвандоне ки двойной гражданин доранд хотиррасон карда гуфтанд ки барои аз Федератсияи Русия берун биромадан бояд ҳатман загранпаспорти российский дошта бошед. шумо загранпаспорти российскийрам бигирен, агар метавонед ки ба ҳамун загранпаспорти тоҷикитон сафар кардан бигиред. лекин дар ҳолате ки дар аэропорт таможнида мегзарен, шумо вақти гузаштан агар фаҳманд ки шумо двойной гражданин ҳастен, аз шумо загранпаспорти российский мепарсанд ва просто ҳамун загранпаспорта нишон метиҳен, тамом. ба ҳамун загранпаспорти тоҷикитон рафтуомад кардан мегирен. як бори дигар хотиррасонтон мекунам ки дар ҳолати надоштани загранпаспорти российский аз 2000 рубл то 5000 рубл ҷарима таъин мекунанд ва аз рейс мегардонанд. бо эҳтиёт бошед. бародарони азизу гиромиқадр, акнун комментарияҳои шуморо мехонем, ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. бо диққат бошед. мо дар ин бора аллакай як бор видео карда будем, вале таъин кардани ҷаримаш нав шурӯъ шуд. ба ҳамин хотир хостам ки ба маълумоти ҳамаи шумо бирасонам. ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо кунед ва аз хабарҳои нав огоҳ шавед. доруҳои табобатӣ аз ширкати шифофармо, доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда, инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар ва инчунин доруҳо барои қувваи мардро зиёд кардан ва ногуфта намонад ҳиҷомаи бепул барои занҳо ва мардҳо. рақамҳо барои зан ва мард дар рӯи экран. ҳатман муроҷиат кунед. як кас нависонда: ассалому алайкум ака, як савол дорам. айзалатая карона қарздор бошӣ, метавонӣ ватан бирай? бале, метавонӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон биёй, лекин дар ҳолате ки пули калон боша, агар миқдораш метавонанд ки тара аз рейс бигардонанд. халифаев нависонда: ассалому алайкум акаи Сорубон, 1997 моҳи феврал хизмат мебарам. моҳи феврал агар 27 сола бошад, не намебаранд дигар. сабр нависонда: ассалому алайкум, ман заграни тоҷикӣ надорам, метавонам ки ба заграни русӣ биём Тоҷикистон? барое ки гуфтаистанд ки то заграни русӣ надошта бошӣ, намемонанд ки бигзарӣ. барои ҷавобтон ҳазор раҳмат ака, илтимос ответ битен. агар ба загранпаспорти российский билет харидагӣ бошӣ, бале метавонӣ. назар нависонда: ассалому алайкум ака, и аблава чӣ шид охи? ман рӯзи сеюм билет дорам, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ба анҷом расидагиае. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорубон, ман соҳиби 2 фарзанд шидам. ба ғайри шаҳодатномаи кӯдако бояд ягон справка гирем ай ҷамоат.
ба ғайри ана ҳамин шаҳодатнома аз мақсад ҷои зисти хитон ту мераи ҳуҷҷат мегирӣ ки ту дар ҳақиқатан дар ҳамин ҷа зиндагонӣ мекунӣ ва мераи ҳуҷҷатота ба военкомати ноҳиятон меспорӣ ва ба ту ҳуҷҷат метиҳанд ки дига ба хизмат даъват накунанд. Акбар нависондай: агар телефон беӯ бошад, рассамошка кардан дар корад? Не, телефонҳое ки пештар харидорӣ шудагиянд рассамошка намешаванд. Як каси дигар нависондай: салом ака, баъди соли нав патент чӣ мешавад, қимат ё арзон? баъди соли нав патент қимат мешавад. Ҳамасола худтон медонем ки дар Федератсияи Русия нархи патент боло меравад. Як каси дигар нависондай: ассалому алайкум, созен хубен иншааллоҳ ака, ҳамин видварени чанд сола боша ака? ҷавобшам мегуфтем. Видварения аз 3 моҳа сар мешавад то 5 сола. Як каси дигар нависондай ки ака илтимос ягон картаи тоҷикӣ мо ҳам билет гирем. нафарҳое ки аз конкурс билет харидорӣ карданием метавонем ки дар ҳамон WhatsApp бинависонем, картаи тоҷикирам роитон мекунанд. Як каси дигар нависондай ки рассамошка чанд сумай? рассамошкаи телефон вобаста аз модели телефон мебошад. Як каси дигар нависондай: ака 15-ма Тоҷикистон бирем, аэропорта қапидан намебаранд? Не, намебаранд. Тамом шудагиай даъват кунӣ ба хизмат. Як каси дигар нависондай: ака ЗАГС надошта бошӣ, да кӯдак дошта бошӣ мебаранад хизмат? Не, намебаранд. Да фарзанд дошта бошӣ ва ЗАГС надошта бошӣ, ҳамон кӯдакҳо ба номи ту бошанд, тамом, намебаранд. Як каси дигар нависондай: ака ҳамин хизмат одамои хондагиёда 3 моҳа мешавад. меган ҳамин гап ростае ака? рости гап дар ин бора ягон маълумот нестае, ягон информатсиярам нестае ки ман пешкаши шумо бигардонам. бародарони азизу гиромиқадр, ба ҳамин видеои имрӯзара ҷамъбаст мекунем. То наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.